Алхамдулиллахи Раббил Аламин, ва саллаллаху аля саййидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбиhi аджмаин. Ассаламу алейкум бародарон ва хаварани азиз. мо китоби Любоб ки шарҳи мухтасари Қудурӣ аст иншоаллоҳ давом медиҳем ва мо ин китобро аз дарси китоби Савм сарф мекунем барои ки моҳи шарифи Рамазон аст. Китоби Савм ақаба закат би Савм. Масалан дар ин китоб баъди закот ки иншоаллоҳ дарсҳои пеш мешавад безгарем иншоаллоҳ ин китоби Савмро сар кард иқтидаъан бил ҳадиси мисол ба ҳадиси пайғамбар алайҳиссалому вассалам чӯ кард ривоят кард. Мисол дар ҳадиси пайғамбар алайҳиссалам бунял ислам ала хамс шаҳадат савм закат баъди закот гуфтаги закот ва савм баъдаш савм гуфта савм гуфта рӯза. Камамара as-савм луғатан имсак мутлақан. Масалан савм гуфта дар луғат дар забони араб имсок мутлақан ин имсок кардан аст. Имсок кардан аз таом аз об аз ҳама чи имсок кардан. Ва шаръан дар шариат имсок анил муфтират ҳақиқатан мисол имсок кардан ҳар як чизе ки рӯзаитро метавонад вайрон кунад дар шариат маънош ав ҳукман ва фи вақти махсус би нияти мин аҳлиҳа дар вақти махсус мисол вақти хиша дорад мисол дар бораи вақтҳои нияти ҳамин рӯза бо гап мезанем мин аҳлиҳа мисол ай одаме ки аҳли рӯзае мисол одаме ки аҳли рӯза нест кие мисол одаме ки дар сафара зане ки масалан касали ҳайза масалан бигем ки ӯ аҳли рӯза нест ва ҳува ғарбани мисол савм ҳамин рӯза ду набуд мешавад ваҷиб ва нафл воҷиба ва нафла қад ютлақу лваҷиб ва юраду биҳи ма юқабилу нафл мисол гоҳ воҷиб мегӯянд ки муроди ҳамин воҷибшон нафла ва қад ютлақу ва юраду биҳи ма юқабилу фард ва нафл воҷиб мегӯянд ки муроди ҳамин мусаннифи китоб дар бораи фарзаю дар бораи нафла маъан фаякуну васлан байнаҳум ҳамин воҷиб метавонад ҳам фарза далолат кунад ҳам сунната далолат кунад кама яъти фи қавли савм рамазон фаридатун чихеле ки дар мисол ҳамин гапи китоби ҳамин мусанниф дар меояд савм рамазон фаридатун ва савму надр ваҷиб масалан савму рамазон фарзаю савми надр воҷиба ки мисол ҳам байн омадагиай воҷиб фалваҷибу ғарбани мисол ҳамин воҷиб худаш мо гуфтем ки рӯза ду қисма воҷибаю мисол нафл бо ҳамин рӯзаи воҷибаш бо ду қисма ҷудо мешавад минҳу ма ятааллақ би замани биайни мисол якум мисол ҳамо воҷибе ки ятааллақ би замани биайне ки дар вақти муайяне ва залика савму рамазон мисол и рӯзаи моҳи шарифи рамазоне ки дар як сол як бор як моҳай мисол вақти муайян дорад ва надри муайян мисол назр гуфта вақти назр мекунад дар вақти муайян рӯза гирифтан фаяҷузу савму би нияти мин лайл мисол моҳи шарифи рамазон ва назри муайян вақте ки гуфт масалан агар назри муайянашон гуфтем чие одам гуфта ки агар фарзанди ман сиҳат шавад ман ҳамин моҳи бигем март ё апрел рӯза мегирам агар фарзандаш ки сиҳат шид ӯ дар фарзае воҷибае ки чӣ кунад ҳамин моҳ рӯза бигирад мисол акун моҳи шарифи рамазон ва агар назр карда боша барои рӯза кардан дар рӯза гирифтани назр чӣ кор мекунад фаяҷузу савм би нияти мин лайл ва ҳува афзал ай шав сар мекунад нията бояд шавда бикунад и беҳтарине фала тасиҳ қабли ғуруб вала индаҳу пеш аз шиштани афтоб мисол пагаш дар ният кардан ҳисоб намехӯрад баъди шиштани афтоб ту метавонӣ барои пага нияти рӯза кунӣ яки пеш аз шиштани афтоб ки ният карда бошӣ ниятат ҳисоб намешавад фаин лам янви ҳатта асбаҳа аҷзаатҳу нияту ма байнаhu алфаҷр ва байна завал мисол агар фаромӯш карда боша ҳамин назри муайян рӯзаш боша ё моҳи шарифи рамазон боша дар вақти бомдод ният накард шаб ният накард соат 9-10 шид агар то соатҳои 11 рӯза агар ягон чӣ ки нахӯрда боша то соатҳои 11 рӯза чӣ кор мекунад метавонад ният кунаву рӯзаша давом медиҳад рӯзаш ҳисоб мехӯрад ва фи лҷамъи сағир қабла нисфи наҳар ва ҳува ал-асаҳ лианнаҳу ла будда мин вуҷуди ният фи аксари наҳар мисол ният бояд дар аксари рӯз бояд ният боша ва нисфу мин вақти тулуи фаҷр ила вақти лаҳвати кубра фа юштариту нияту қаблаҳа литаҳаққуқ фи аксар чихеле ки мо гуфтем вала фарқ байни мусафир ва муқим хилафан лизуфар ва ҳидая мисол байни муқим ва муқим гуфта одаме ки дар хонае одаме ки дар сафаре фарқ надорад ضرب الثاني
анака воҷибе ки гуфтем ду қисм мешава, як қисмша фаҳмондем. Дуюм қисмаш ма яфбуту фи зиммати мин ғайри тақиди бизаман ва залика қаллаҳу рамазон. Масалан чизе ки дар қарз мешавад. Масалан одаме ки рӯза нагирифт дар моҳи шарифи рамазон, дар тамоми сол метавонад чӣ кунад? Ғайр ай вақти худи моҳи шарифи рамазон дар дигар моҳҳо метавонад амира қазоӣ кунад, ҷуброн кунад. Масалан якум вақте ки қарз мешавад да моҳи шарифи рамазон, ва дуюм ва назру мутлақ. Мисол назр карда бошӣ, не ки вақта таъин карда набошӣ. Гуфтагӣ бошӣ ки мисол агар фарзанди ман саҳат шавад, ай балниса ки биромад, ман як рӯз рӯза мегирам. Кадом рӯз нагуфтӣ? Агар ҳамин ниято ки боша ва савму кафарат. Мисол савму кафарат вақте ки масалан одаме ки дар моҳи шарифи рамазон ният кард, дидаву дониста ов нӯшид ё таом хӯрд ё наздик шид ба ҳамсараш, бояд чӣ кунад? 60 рӯз рӯза бигирад. Ҳамин 60 рӯз и кафорат шад. Бояд чӣ кунад? Анака дар инҷа мера масъала ки фала яҷузу савму залик илла бинниятин бимуайятин мин аллайл. Мисол ҳамин дуюм намуд ай воҷибе ки аст, и қазоии моҳи шарифи рамазон. И мисол назре ки замон надорад. Дуюм и рӯзаҳои кафорат. Мисол дар ҳамин рӯзаҳо вақте ки мо и рӯзаҳоро ният дорем барои иҷро кардан, бояд нияти мо ай шаб бошад. Баъди намози бомдод ният ҳисоб намехӯрад. Пеш ай намози бомдод бояд ниятҳои мо дар ин намуди рӯзаҳо бояд бошад. Ниъадами таъйюнил вақт ва шарт ан яълама биқалби аю савм ясуму. Мисол шарти асосииш ки дар дилиш бадонад. Забон қади гуфтан нията и саната дар дили фарза. Кадом рӯзаро гирифтеда дар дил бояд бизгаронад. Сума рамазон ятаадда би мутлақи нияти. Дар бори ният, масъалаи ният ки мисол ҳамин моҳи шарифи рамазон, мисол омодаги мисол моҳи шарифи рамазон даем, ҳамин мутлақи ният қади мешавад. Ҳамин басе ки масалан одам мегӯяд ман ният кардам пага рӯза бигирам. Ва би нияти нафл ва ваҷиб ахар, мисол агар ман ният кардам воҷиби рӯза бигирам, ман ният кардам суннат рӯза бигирам, ҳамин гапҳои гуфтагиш ҳамаш ният ҳисоб мехӯрад барои рӯзаи моҳи шарифи рамазон. Ва нафлу куллу мустаҳабу ва макрӯҳу яҷузу бинияти қабла завал. Мисол нафл гуфтами суннатон. Мисол дар бораи воҷиб гуфта қисмаи фаҳмон, анака дар бораи нафл, рӯзаи нафл чӣ? Мисол ҳама рӯзаҳои нафл, рӯзи душанбеу, панҷшанбеу, дигар рӯзаҳои суннатон мустаҳабу мисл мустаҳаб ки боша макрӯҳ яҷузу бинияти қабла завал. Иҷозате ки нияташ ай намози хуфтан, ай намози шом сар карда то рӯза мисалан то соатҳои 11 рӯза метавонад ният шикунад. Ай то есть қабла нисфи наҳар, пеш аз нисфи рӯзӣ. Ҳамин хмо таъин кардагем ки соати 11. Баъди соати 11 ки гузашт тамом, ин вақти ният гум мешавад. Дигар ният карда наметавонад. Яке пеш ай соати 11 ки боша ва ягон чи хӯрдагӣ набоша ва нӯшидагӣ набоша, метавонад ният кунад ва рӯзаша давом буда. Иншоаллоҳ Худои таъоло ҳар як таимро ёрдам кунад ва нигаҳ дорад. Рӯзаҳои мо мисол ба тамоми пуррагӯш бизгарад. Валҳамдулиллаҳи роббил аламин.